гармхонаҳои тобеи ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор дар масоҳати 3 гектар замин бунёд гардида дар он парвариши маҳсулоти кишоварзӣ роҳандозӣ мегардад. айни замон дар ин ҷо помидору бодиринг, булғорӣ, карам, кабутӣ ва қаламфури булғорӣ нашунамои хуб доранд. ҳосили зироатҳои гармхона то имрӯз барои чидан омода гашта дар фасли зимистон ба бозорҳои мамлакат бароварда мешаванд. дар гармхонаҳо парвариши сабзавот хуб ба роҳ монда, ҳар сол деҳқонон аз ин ҷо ҳосили хуб ба даст меоранд. маҳсулоти ҳамаи гармхонаҳои тобеи ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор дар баробари қонеъсозии талаботи бозори дохилӣ ҳамчунин ба содирот нигаронида мешавад, ки ин иқдом иқтидори содиротии мамлакатро боло бардошта ҷойҳои нави корӣ фароҳам меорад. таъмин намудани аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ дар фасли зимистон аз деҳқонони шаҳри ҳисор мусоидат хоҳад кард. бояд гуфт, ки дар мавсими ғунучини ҳосил дар гармхонаҳо садҳо нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ хоҳанд гашт. дар ҳудуди ҷамоати деҳқонобод ҳамагӣ 5 хуҷагии деҳқонӣ фаъолият доранд, ки дар ихтиёрашон зиёда аз 10 гектар замин мавҷуд мебошад. хоб аз он ҷумла дар ин замини ихтиёр будаашон 10 сотиқ гармхона ташкил карда шудааст. дар ин гармхона ба парвариши асосан зироатҳои лиму ва дигар зироатҳо машғул мебошад. помидор, бодиринг, балгарӣ ва дигар зироатҳо. хоҷагидорони ҷамоати деҳқонобод дар заминҳояшон шудгор ба анҷом расида шудааст. барои кишти баҳорӣ тайёрии хуб дидаанд. хоҷагидорони ҷамоати деҳқонобод барои ғанӣ гардонидани бозори шаҳр ва берун аз шаҳри ҳисор барои таъмини амнияти озуқаворӣ ҳисси худро мегузоранд. деҳқонон ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки парвариши маҳсулоти кишоварзиро бо истифода аз тухмиҳои хушсифат роҳандозӣ намоянд ва ҳамеша дар кӯшиши онанд, ки сокинон аз сабзавоти хушсифати онҳо таъмин гарданд. тавре кишоварзон мегӯянд, ки ҳамасурат дар фасли зимистон аз ин гармхонаҳо ба таври кофӣ маҳсулот ҷамъоварӣ намуда ба бозорҳои минтақа ва шаҳри Душанбе ба фурӯш мебароранд. сокинони ҷамоати деҳоти деҳқонободи шаҳри ҳисор бунёди гармхонаҳои замонавӣ ва роҳандозии усулҳои нави парвариши маҳсулоти кишоварзиро омили асосии рушди соҳа шуморида, ҳамчунин кӯшиш менамоянд, ки ҳар порча заминро ба хотири таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ самаранок истифода баранд. гузориши Хуршед Ҳалимов, Тоҳир Сулаймонов аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.